Азиз, хуб аст, тинҷе қарор дорем дар метрои Люблино. Ина, бародари азиз, ба моро омад, яъне ки скутерш мегем, велосипед чун мегем, мототсикли барои чӣ мегем, чӣ ном дорад, барои доставка, яъне барои шахсҳои курьер. Готово, нормально всё. Ина, бачаҳо, аз дили пур метунем, иншоалло, биёй бигирем. Рақамҳое ки баъди шахсе ки баъди каме, шахсое ки баъди эфир тамошо мекунед, дар комментария мондагӣ. Ина, бачаҳако, ҳамаи барои шумо кадмет мехаред, номер қатъиян ёра ГАИ ҳеҷ намега, барое ки ё номер қатъи тоғрӣ кардагиан. Ҳозир мо съёмка мекунем, монтаж мекунем, дар Ютуб, дар Инстаграм, Тикток, Телеграм, ҳама ҷода скидывать мекунем. Бародаро, бибине, иншоалло, нигаҳ кунед. Ина, бародари азиз, дар фурӯш барои бачаҳои доставка бар 300 дона. Мо панҷ овардем барои реклама, а так 300 дона омадаги. Ҳамҷа омадем, чапидем шуд. Ҳа, о, я микрофон га уруса бизан, ки микрофони гайта уруса бизан. А бера кунам. Тамом, тамом. Кини дорем, бачак Ҳасанҷон. Дорам. Салом алейкум. علیکم سلام، ساز خوبه؟ Ҳозир қати бачаҳо чақ. نه. Омадаистӣ? اومدم، چی؟ Коро чӣ хел, тинҷ? نشتا در جایی. Хона ҳам, пеш корхона меёр, реклама кунам. Ёре, реклама кунам. Намехари ата? Барам дарни қишлоқ суворӣ зурад. Салом алейкум, дӯст. Алҳамдулилла, хуб астед, тинҷа? الحمدلله برادر جان، الحمدلله. کارش میکنم. Сувориш мекунӣ? Бачаҳо, хубе, тинҷ? Омадаистӣ, мегӯм. Чӣ хӯрастӣ, чӣ хӯрастӣ? لیمون. Як гум ша. Салом алейкум. Алейкум салом, бародарҷон, хуб астед, тинҷи, назе? میتونی خورده. Не, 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 не. Намбри. Зинда бошем, бародар, зинда бошем. Саломат бош. Миёӣ? Москва миёӣ? Ягон корай? Не, пурсидам, охо, ин тараф миёӣ гуфтаистам. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Лангари лангари ранги кунтиёи. Охир риш дорам, охир пат мебири, як бор гӯй ранги аз най май тари бугӯй чӣ кор мекунад? Худо ҷун табгира. Як бачаки хушрӯи нозанина нахоҳам хеле бугӯй. Всё готово? Не, охир ман ҳами ягон гап нагуфтам. Неми чӣ дар кор ҳами кор бора? Бача ман як мардак нигаҳ кун, риш ман нигаҳ кун. Нахуд ман ба ҳами ба ҳамхали одамо монандам. Бобош, ту суҳбат кун, як замон ҳамҷа ман съёмка кунам, ту қати бачаҳо суҳбат кун, ман микрофона мезанам. Майли, майли. Лангари мега дар таи ришат мега алон кун. Хай, ришда ки душмон кунӣ, майли охир. Фаромӯш накун, ки дар ҳар як тори риш як малоикаӣ ай. Пожалуйста. Мурдани Колияи тоҷик рост боша? Муҳаммад, намедонам, ба худо, бародар. Охирон бор медонам, ки як чанд қа пеш буд, зангам зада буд, ана сумам гуфта буд, ман сумаш партофта будам, дигар намедонам, ба худо. Дар пистони модарат фалон, лангарӣ. Саломат бошӣ, бародар, раҳмат, бародар. Лангари, фишорат баланд шида? О, баланда ё. Муллои ҳозира бисёр шидан. Ман мулло нестам охи, ту чӣ мара мулло мегӯӣ? Ман пешам да бошӣ, меқаф як нофта мекашам, хушрӯ мешавӣ. Ман мулло нестам ба тараф. Митху, намедонам, агар ҳам хоҳари тура ка боше, мумкин. Агар ҳам хоҳарат ягон гапа гуфта боша, баъд значит сирмона фош кардай да. Бобош, зинда бош, бародар. Саломат бошен, шерунар. Оли миёй, очат ай ғарибо зоидай. Ғарибо, ғарибо ҳичи очаи мара ҳичи намекунанд. Модари ғарибо модари ма ҳай. Модари ма модари ғарибо ҳай. Ӯ ҳамун теи очаланати валади зиное ки дашном мекунӣ. Салому алайкум. Коля тоҷик гуфтам, бандагӣ кадаи рост? Намедонам, бародарҷон. Намедонам, мегум ко охирон бор ба ҳаме кай буд, зангам зада буд. Намедонам хеле. Кепкача, кепкача зебида натуре. Саломат бошӣ, брат, зинда бошӣ, марда. Эмон душмон кунам. Дар куни очат фалон. Раҳмат, брат, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, ҷуръат, саломат бошӣ. Раҳмат. Саломат бошӣ, ака, саломат бошӣ барои душмонои хубот. Лабай, лабай, ака. Ҳо, ҳо. Майли, ака, гап неста. Не, не, қати ман неста, ма да хонаема. Ладно, ту мара бугу да, ман як видео кунам, роид мекунам, биги монтаж ки, партошон охи. Дар Инстаграм, дар тамоми ҷо мепартоем шудем. Хоб, майли, ака. Бародар, аҳамият нате, рӯ афтода нашед. Э, не, шери нар, ман чӣ ба рӯ афтода мешавам? Нигаҳ ки, бародарҷон, ман рӯ афтода бояд дар ӯ ҳолате бишавам, ки гуноҳ дошта бошам, ягон гунаҳгор бошам. Оё ӯ бадбахт фуромӯш кардае, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки замоне мешава, ки умматҳои ман модари худшона дашному ҳақорат мекунанд, апаву хоҳари худшона дашному ҳақорат мекунанд? Оё бародар аз ин коро фаромӯш кардагия? Ё ҳамун замон, ҳамун замоне ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтагия, ҳамун замон ҳамин замонай, бародарҷон. Саҳобаҳо ҳайрон шуда будастанд, мегуфтанд, ки ай Расули Худо, мегуфтанд, ӯ кадом замонае, ки мега, хелияй меган, ё мехезанд, модарои худшона яқа душному ҳақорат мекунанд, ё чӣ хелиян? Мега, ҳамун шахсое ки, мега, як каса бегуноҳ дашному ҳақорат мекунанд. Ба ҳамун хотир ман, бародари азиз, гуноҳ надорам, он дашному ҳақорат кунанд, Коля фалонат кунанд. Хайр, Коля, агар Коля, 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 хай, Коля зинда боша, Худованд нигаҳш дорад. Яке агар ки гузашта боша, Худо раҳмату мағфиратш кунад. Не ки хизмате ки ман дар ҳаққи Коля кардам, ба фикрам, ту даъвочату хеле хизмат кардагӣ нестӣ, даъвочаи родной ат. Бобои Лангари, ҳамун чалат омада маъқул шид, падаркам кун, акайҷон. Ҳасан, бародарҷон, ин чалара мардак бори як кас падаркам кардагиай. Ин чалара як кас падаркам кардагиан. Иншолло, ба амри Худо, якду чалаи дигар заказ кардагиам, биёян, гап нест. Намедонам, агар хоҳари тура карда боше, мумкин. Салому алайкум, бобои Лангари. Ва алайкум салом, алайкум салом. Салому алайкум, бобоҷони. Друя куҷода ҳақиқатиш отношение накун. Бародарҷон, ман отношение не, отношение чие? Ман инеми қати там салому алайк мекунем, қати ӯ ҳам салому алайк мекунем. Ҳами киша кадоме ки мара мақсад чиз кунам, ман қатиш салому алайк мекунем, ҳами хел мерам, меоем. Отношение ман намедонам охир барои чӣ, бародарҷон. Бо кадом зани бечораро фан кардӣ? Чӣ хеле нафаҳмидум, кадом зана фан кардем? Ки срочно калангари ба пеш. Саломат бошен, саломат бошен. Лангари, номерота партоб. Номером 920 892 01 08. Лангари як бор наметиҳам. Ҳикматло, агар аз қавм миллат бошӣ, метавонӣ, ки ягонта ранги худат ба ков биёв. Чалара ай ки дуздидӣ? Ай хоҳари ту дуздидам, ами айнами хоҳарҷони ё шаки шураки ту. Чӣ ба дашмон мекунӣ? Ки бародарҷон, ами хелайда. Салом, салом, брат, аз номи бачаҳои Ваҳдат Сити. Ва алайкум салом, шерои нари Ваҳдат, ва алайкум салом. Абубакр, садқа ами номат куна. Садқаям номи Абубакр. Абубакр, нами шумо нами мардак мегирен хитона, ҳа? Барои чӣ, нами сабабаш дар чия ки на хитона мардак мегирен? Ман ина номертон метам, номера намегирен, занг бизанен. На чиба ма ина ма чиба номертон метам, номера намегирен, занг бизанен, бугӯй биё дар ҷое я во бихӯрем ина. Барои чӣ? Метарсен, на? Медонам ки метарсен, медонам ки фақат нами комментария, фақат дар комментария душном карда метавонед, тамом. Дашном ҳақорат мекунен, тамом. Ина мардак, ина номрора бигир, ку ами дашномора ку ту мара айпеш кун. Антон бародар, ака, Аллоҳ ҳидоятшон, Аллоҳ ҳидоятшон кунад, ки лоиқи ҳидоят набошад, Худо хору залилшон кунад. Ман ба Худо қасам, ман ҳами ай соли 2017-ям дар мидуруни Ютуб, алҳамдулилло, фақат ҳами кӯшиш мекунем, ки дастам да як бародар бираса, як бародара дастгирӣ кунам, як бародара зулм накунам. Хай, мебироянд, туҳмат, фақат туҳмат, коршон туҳмат, инам тари дашном, ҳақорат. А так ина ман номер дорам: 920 892 01 08. Марҳамат, смело метавонӣ маро бигирӣ, занг бизанӣ, бугӯй дар ҷое я во бихӯрем. Ма э беақл, ма ай оли олами отад наметарсам. Ва Аллоҳ қасам, Абубакр, қасам ба ягонагии Аллоҳ мегӯм, ку наринӣ, агар ман паданалат одам меринӣ, ҳами ту ку меринӣ. Ина мардаки, охи ман номер додистам, номера бигир, ина ку дар ҷо во бихӯрем, ина биёр, ина як во бихӯрем ку. Ози бо па дурӯғ мегӯй, мегӯй ки дар Турсияем ё ки мегӯй ки дар худи ки улави дунёра мегӯй. Ман марҳамат, ина номра бигӣ ку, ина занг бизан. Наметавонӣ, ба Худо. Наметавонӣ. Просто нами корт фақат душмон кардан. Не, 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 ихтия бизӣ. Ман чӣ бизм? Агар ман як инсона бизӣ карда бошам дар ми тӯли ҳаётам то ҳамин дараҷара, Аллоҳ мара хор залил. Мо чӣ бизм, э бача? Хай, ход, допустим, ина биз, ай биз чӣ метарсӣ? Биз кия худаш вообще? Биз ки худаш кия вообще? Ту худат даму ҳамун номуси мардакит намондай, ҳами ҷасурати мардакит намондай, барои ҳам қадар мегӯй биз. Агар не, биз кияй худаш? Хоб, ина ход, ина бизам боша, касе ки боша, набоша, ина бизани боша, биз кияй худаш? Биз як ни ту бизи ФСБ Россия. Охи, э худои, инами шумора ку, инами ку шумора, нами ҳами гап гап, ҳами шумора, ҳами гап қати фақат тамом. Ҳами гап шумора бизи ФСБ. И худои, нига ФСБ ҳамара монда, яки мия қати як блогери хелминӣ мехезаву шиштихез мекуна. И худои, тӯба кам. Просто ақидаи ту то ҳамиҷа, ту ҳамин қадар ақл дорем. ФСБ бихоҳа ку дарам куну чӯ мезана як секунда, як секунда. Абубакр, фуромӯш накун, ҳози тараққиёт дар хел пеш рафтагие, ки тара нами ку ҳами комментарият метавонад ки дар 6 секунд биқапад, дар 6 секунд, 6 секунда. Просто ту систи, ту бесаводи. Маку мара ку бесавод мегӯян, аки ман маку ягон гап намегӯм. Не ки ту бо ҳамун бесаводи, ҳамун қадар бесаводӣ, ки намедонӣ, ки ҳамин чизо то чӣ андозара ба ҷони инсон хатарнокӣ дорад. Ҳатто ҳаминҷа да ақлат намегирам, дигар чӣ бигӯм охе? Мадермон, ман мадер монда наметавонам охе, мадер монда наметавонам. Канали ман нест, канали бобоҷонам. Чӣ гапа, Коляра гап зан, чӣ темара алиш мекунӣ? Эҳсон, охи мегӯӣ, ки Коля ягон хеш табори ма боша. Коля хеш таборта интерестай, бара бипурсиш. Охи, чӣ мара мегӯӣ? Ман чӣ кор дорам ба ту, ба Коля? Чӣ кор дорам ман? Чӣ кор дорам ман ба Коляву ба ту? Аромхӯрои мошеннико дар хона то ягон пиёла лангарӣ мегӯян, Колия тоҷик мурдай, роста, бародар? Намедонам, ман Аллоҳ шоҳида, намедонам. Ман мегӯм, ку охирон бор вақте ки мара занг зад буд, яду сум пурсида буд, мақсад ман рӯиш карда будам, дигар намедонам, ба худо. Ну, занг мезад, мара доим занг мезаду. Пули Колияра хӯрдӣ? Ман пули хоҳари тура хӯрдам, пули Колияра ман наоборот худам Колияра пул додагиям. Э, пули Колияра хӯрдӣ? Пули қалинги хоҳари тура хӯрдагиям. Ман наоборот худам Колията сум додагиям. Да сумҷамкунӣ итари гап набуд. Чӣ гапи буд, набуд охир. Чӣ ман субҳон, субҳон, дига ту ман дига то умри зиндагии тура аяқиби ту бошум, бояд аяқиби ту следить кунам ё ки намедонам. Дина ну бачаака коми Рамазон Холиқов фан кардай, Рамазон Холиқов фандш кардай, бро, ман мара видео кардан, ки ту чӣ ба намехези Рамазон Холиқова гап занӣ? Мегӯи, Рамазон Холиқов додари ма боша ё ки акай ма боша, ягон чизи ма бошад. Шарофиддин, дарму хоҳари кенҷикит садқа. Мардак бошӣ, биён, эхел мардак бори гап зан. Нофта мекашам ба ҳами гапи гуфтагӣ, нофта. Ира ту мардак бошӣ. Чӣ мегӯянд? Салом алейкум, бачаҳо, хуб ҳастед? Тенҷи, бародаро, реклама доштем, бахшиш, нав холӣ шудем. Беҳрӯз, мембирам охи дар хоҳарат. Охи хай, мунофиқи бошем, куҷо димби мара гирифтаин? Ҳамин дими хоҳарта зора кесай, ки бигӣ, мегӯӣ чӣ ина? Чия, дӯстам, чия? Аҳамият шунати. Вот из-за этого мы даже, у нас не был таких тоже чуть-чуть. Гари Алис, Гари Алис, намедум, на научвай чай гудка ва язнай ман нестай. Барахша биё, уна ота дора, ота дора, авлод дора, авлодош баравад кунанд. Язнай ман нестай, Колия ма барам айдим би Колияй та сар кунам, бигардам. Рехтон бикобем, биёбен, даракша биёбен. Ман чӣ кор дорам ба Колияшам, ба дигаву дигашам? Неки ҳам қа мегӯм, ки хизмат ки ман дар Колия Колия чӣ чия кардам, гуфта содиам шумо да бобош? баъзеҳо да учётон каргӣ нестен. Чия гуфта содиам, чия мегӯянд? Колияро мегӯям. Чо кара Колия? Кӯшидам, хоки падар. А? Кия ки чия? Хуб, алло нигаҳбон боша. Ассалому алайкум, содин, хубем, бародар Лангари, салом, нигаҳбон то боша. Лангари, салом, ай Нуробод. Ва алайкум салом, Андрей. Андрей, ва алайкум салом, бародарҷон. Валлат баъдеш ҳам хел душмонӣ мекунад, ки мегӯм, ҳам дар пешум боша, ки ҳами пишти гарданаш биқапум да фақат. Сад афсӯс, ки номардан, метарсанд, охи. Бештар. Мардак нестанд, мардак нестен, э, мардак нестен, мардак. Мардак нестен, ба номи Худо қасам мегӯм, ку мардак нестен. Мардак бошен, ман 10 бора номро ма гуфтестам. Марҳамат, занг биза, ку ҳамун мардак бидагед. Нестен, мардак нестен, ҳамин кортон фақат душман махӯрат карданад. А это когда я ему этого шакала. Ҳоз як сатёр мекунам, меем ака оҷа. Дар эфирим яке набиёӣ. Қурбон, саломат бошӣ, бародарҷон. Бачаҳо, хуби, ҳама тинҷӣ? Ин Шом мардум кая, шом вақте вали, бародарҷон, шом вақте. Лангари самилу чӣ када? Аз Худо битарсен, ҳақорат накунед. Хай, Аллоҳ нигаҳбон ту боша, бародари азиз. Дӯстам, ҳама хуб аст, аҳамият натӣ мардум. Бале, мӯи сар меброяд, бародаро. Нишонов, саломат бошӣ, бародар. Ки қа нависеста, мега, чӣ мардум нависест, янг? Мо чӣ ма миҷа нависонда саимтарем. Кӣ мега, марда, ҷой шумо маззатон нест. Хуб, майли, акаҷон, ҳозир ман як съёмка дига ҷо мекунем. Номерои мо 93 93, ҳаму чиам, бародаро, ҳиҷома се 93 ҳиҷома, бародаро. Салому алайкум. Мака пуштаги мака, фақат инами кори бад мекунед. Дар дунё ҷанг, ҷанҷол, дар дунё фитнаву гап, хабар, фақат кунковӣ кара гаште. Эй, мембре, кори худ накун, ахират. Надорам, бечоро, кори чӣ доран охе? Мега, қори фаро гуфт, кула таҷик мурдай. Ох, вай ам гуфта боша, чи ҷавобша мети? Охи, мо нагуфтем, ҳеч ка эълон накардем. Ай худо наметарсӣ? Лаба, Аҳмад Миров, бародар, гӯш мекунам. Иш, шумо фақат дарсе. Майли, хай, панот бар худо, худо нигаҳбонат бошад. Ма дӯстам, худо эҳтиёт кун. Ма вақти бачаҳо хайр, хуш мекунам. Давай, давай, худо нигаҳбон, бародаро, худо нигаҳбонтон, бародарое ки ака Лангари номро парто: 920 892 01 08. Ба худо, дунё ба охир аст. Лангари, буро ба бахшиш пурс, ай қанчиқ хел. Лангари, буро бахшиш пурс, ай қанчиқ. Ай кӣ бурем бахшиш пурсем? Сағиро. Аҳмед шунати. Ай ту бахшиш напурсим, шеринар. Бале, хай, худо нигаҳбонтон, бародаро, дар ҳамон. Мӯи сарчашмони. Хуб, дӯстам, эҳтиёт кун. Мӯи сарчашмони касе ҳам занг зад, инуми бобои Лангари биге, бародаро, во скидка калона, ай ман 20 000 буд, ай 40-50 ҳазор шида уже. Мо ба қадр шидем, ҳа. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, худо нигаҳбонтон, майли, хоб. Хуб, эҳтиёт кун, бобоҷон. Исақов Аюб куфтаиста тур капет хорат безӣ. Хуб, бародари азиз, чӣ бигӯм шуморо? Аллоҳ хайртон бития. Ҳамин гапи зиёдтӣ назанед. Ҳамин кадме сухан дорӣ, бидоред, дар эфири ма суҳбат кунем. Агар касе гап надорӣ, чӣ дар кор пас задан, сахт задан? Худтонро гуноҳ мегирӣ, моро гунаҳгор мекунӣ. Хуб, акай, пули масҷид, аммо чи Лангари, акай, ака, пули масҷиде, бобоҷон, 88 додаг ё не? Аллоҳ ҳидоят кина. Хатими масҷид дандон кани, брат, мечаспонем, иншоалло, наздики ба арзутон расиде. Кору бори коллеро ҳал кардем. Салим, колле чӣ гап шида? Колле, ҳама колле, колле нависесте, бародаро. Нами ягон кас бинависа. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум салом, бародаро, хуб ҳастед? Тинди, бахшиш. Ҷавоби Коля Тоҷик ки мети? Коля Таҷик ҳамиҷа нависе, нафаҳмидам. Кӣ мегам мурда, Коля мурда, дар ҷо мурда? Кӣ гуфта истодаед? Маззаи шумо нест, як марг аст мусалмоне ки. Эй мардум, аҳмед нати Коля мурда, дар ютуб мурда, маззаи шумо нест, фарзанд як каса мурда мебурад, девне барои просмотр, паҳтои бадбахт. Охи ҷанг рафта, вай худаш Худованд нигаҳш буда, ҳақш дуо кунем. Сӯзи брадар, тинҷи, нағз, тинҷи, кора хуб. Алон ҷо. Хорияту ё чи? Хори фаро гуфта худаш ҷавобша мега охи. Не, нигаҳ кунед, бародари азиз, як чизто бигӯм. Коля Таҷик рафт тирма, ай тирма рафт ҷанг. Яъне ба сабаби ҳамун рафтанаш бояд бирояк ба гуфт дар ҷанг, ай намедонем. Мо вақти рафтан қачи суҳбат карда будем, ай ҷой ки машқ мекарданд. Дигар даракша надорем. Як бародари наздики, бародари беҳтарин буд, тамом. Мо ба ҳеҷ ка кор надорем, бародаро. Дунё бесоҳиб нестем, маззаи шумо ҳаст. Ҳар чи дар ютуб мегано. Вай дар ҷанг рафта буд. Коля 6 моҳ шид дар ҷанг, 7 моҳ шид дар ҷанг. Ҳам тирма рафт, 2 моҳ, 3 моҳ шид, тирма бирафт. Садҳо бачаҳо рафта истодианд. Биёем, теморо накашед, теморо накунед. Нисбати гав зиқ шава, бародар. Чӣ дар кунам гапи зиёдтӣ? Салом алайкум, ва алайкум. Ва алайкум салом, бародари азиз. Иншоалло хизмат даҳем. Ягон хизмат омади, фита бочка. Э, ягон кас намеган рекламаҳо чӣ хелан, рекламаҳои ютуб чӣ хел чида содиан, рекламаҳои мошина тен чӣ калестем? Ҳеҷ баҳо метиҳен, наметиҳе шумо чӣ хеле? Дар ҷо буром азад бигем смач. Айдарам ги. Айдарам не якаб ги. Дар ҷо гап занем, қати кӣ гап занем? Кад меда дар кора, бародаро, бидрои суҳбат кунем. Сумкам дар ҷой? А, сумкам дар мошина. Килои мошина биги бира. Ҳо, ам ҷои шофёр хуиш ку. Бигиршам ҷо бача. Хо. Даис не бугу, дай не пиштиҷа, не пиштиҷа. Ҳо, дав берна. Салом бобоҷон. Алайки салом, бародаро. Алҳамдулиллоҳ, хуб тинҷ. Алҳамдулиллоҳ. Алло баракат. Ҳоҷи плакат дар эф Африка дид. Алло хайр тия, саломат бошед. Салом бобоҷон, сози хуби, алҳамдулиллоҳ, бародаро. Худо хайр. Ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. Чанд минут дига медад, дӯстон? Максимум тез Я съёмка дига дар поён дорем. Мо съёмкаш мекунем, тамом. Не, не, бикунӣ я баъд бирем. Вай дар сира оно дарун намекунем. Рӯшанӣ дар. Чӣ гапе, ҳоҷӣ? Намедонам, бародар, ҳаминҷа ман нав эфир кардам барои фурӯхтани велосипедҳо. Ин мардум коля коля каран. Кадме видео кара, Коля Таҷик марда чӣ кор кара? Ман ба ҳам намедонам, бародаро. Надорем, бародари азиз, ягон, валлоҳи қасам, ягон каса надорем. Бобоҷон, шери Аллоҳ, шер бача, саломат бош. Шери лоиқ Шералия бихон. Намедонам шери лоиқ Шерали. Бобоҷон, барои чӣ ҳамин кори Фаррух реклама мекунӣ, вай одамоя сарсон мекунад? Чӣ? Бобоҷон, барои чӣ ҳамин кори Фаррух я реклама мекунӣ, вай одаморо сарсон гаштаистем, пули одаморо наметиҳад ҳоҷи Фарзия. Пули кия надодай нисбати қори Фаррух, ҳарчи наге, бародаро, чӯак? Ки на суми кия надодай қори? Ҳаҷи фарзӣ тамом шид. Мувофиқи талаб. Нижний ке шумо? Қори Фаррух як шери нара. Қори Фаррух як шери нара. Акай босум виновата. Акай босум чия виновата, нафаҳмидам. Номери лангари чанд боша? Ҳозир ҳамҷа гуфт, бирафт, намедонам, аз ёд намедонам, бародаро. Пули моя наметин, валлоҳ қасам. Бародар, ҳамин чизе ки паси экран шида, да ҳад шидагиай, нижний навиштагии ку сайтат. Ҳамин паси экран ҳал кунед. Дар рӯи экран гуфтан муҳим хуб нест, бародарҷон. Қори Фаррух як шери нарай, дар ҳамун ҳаҷа хизмат кардастай. Хусусан ман рекламаш кардам, бародаро, ки мақсад бачаак хубай. Ҳаҷи умраша, ман ҳаҷи умраша реклама кардам, ҳаҷи фарзиш кор надорам. Яъне аз барои Худо ман хестам, ам бародаро як реклама кардам. Ваям даже попросить кардаги набуд. Ҳар касе дар он хонаи Худо хизмат мекунад, ман ҳаракат мекунам, ки кӯмакшон кунем. Барои як кас ҳаҷ мерава, ислоҳи зиндагии худшон мешавад, бародаро. Хуб. Ки Шӯҳрат, ҳарчи нагӯ, Шӯҳрат. Ҳечи нагӯ, Шӯҳрат, ту дар хонаи Худо ҳарчи нагӯ. Бачаҳо менависанд баъзеш ҳар чиз. Ки Шӯҳрат, Шӯҳрат, ягон чӣ нагӯ, бародар азиз. Аҳамият натӣ. Эсем Шариф мега, хонаи Худоро ҳақорат кардӣ, росте? Э, бас кунӣ, э, фитна накунӣ, э, кадмет гап дорӣ, пеш бирай, Худо битарсе. Шумо чӣ хеле мардаке, ба Худо нахо, ҳарчи бинависе, бинависе. Накунӣ, дӯсти Худо. Чӣ кор мекунӣ? Чӣ мегира бача? Чӣ мегира бачам? Бутсияй диёд ҳамҷа бихӯрад. Ака бобоҷон, амура бугӯ, ки қори Фаррух кидат кадай, биро сумша ман метим. Чӣ мехӯри, ҷон? Бал, бал. Накунӣ, ҳарчи наге, бародаро. Ҳамин кадме дар хонаи Худо хизмат кардаиста, ҳамон бачаҳоро нарасе, илтимос. Албатта, и бекамбудӣ намешавад. Ҳаҷи фарзиш аку ман намедонам, умраш бекамбудӣ намешавад, барои пасти баланд мешавад, пасти баландияй, бародаро. Баъзе маҳал ӯ араборам мисол як гап меган, бо гапа то метиҳанд. Баъзе маҳал вовремя автобусона меян, ҳами хеле. Э, неишка намардай, бас кунӣ. Падари касе ҳақорат кардӣ ку, вай куҷода буд? Э, касеро ҳақорат кардам, значит, ба гуноҳш ҳақорат кардам. Ман отказ намекунам, бурмадам бахшиш пурсидам, ба хотире ки дар эфир овозам ғалтид. Барои ӯ мардак ҳақорат кардам не. Ака, Коля мурда, ҷавоб чи? Э, не, так ҷо мурда Коля? Мемард, оли мегуфтанд расоно. Одам мардума бугӯ, ки куҷа рафтӣ, зинда на. Э, мо ни мардума ҳачи накушурад бой. Мардума ҳеч наги, мардуми мо хай баъзеш сахт мега, баъзеш сис мега. Ҳамин бародаро, лично ман 3 сол ши ҳаҷ мебарам, меёрам, ҳеҷ рейс бекамбудӣ намешавад. Гоҳе масъалаи продукта проблема мешавад, гоҳе масъалаи раҳкиро, гоҳе гостиницаҳо. Ҳаҷ ай хонаи Худо, ҳеҷ сафар бемушкилӣ нестай. Ба шаҳр нест, хонаи Худо рафти, хизмат, яъне ки ибодат кардӣ, баъд бирои дар ҳамин интернетҳо яси якни ҳоҷӣ шидӣ, бояд аки бояд ислоҳ шавӣ, не, бародаро? Ба қори Фаррух ши, иши ва иштар наги, бародаро. Қори Фарух беҳтарин ай. Ака Бобоҷон хеле инсони хуби, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Яшин кор шита мети номерота. Яшин кор шита нафаҳмидам. Айсар навис, ту арӯз ҳақорат мекунӣ, ту арӯз бахшиш мепурсӣ, ту дига кор надорӣ. Кия ҳақорат кардам, Рустам, аз Худо битарс. Бобоҷон, гӯсфанди ваъда кардагӣ ту ку? Гӯсфанди ваъда кардагӣ дар ҷой? Ака мард чи модартам Россия оварда? Ака, модартам аст. Не, модари ман гузашта шуда, ман модар надорам. Билол Шарипов. Ассалому алайкум, ака Бобоҷон. Нав видео бурмадат, кори Фарух гуфт, кола таҷик бандагӣ кадай. Дарак надорам, бародаро, вақт наб. Велосипед 200 велосипед. Ман ҳеҷ нагуфта, ба ҳамон хотир ки шӯҳрат ман фаҳмида истодам, ба ҳамон хотир ягон дидаси аз дагаҳани ман гапи зиёдтӣ набурмадаст. Ман медонам дар ҷо чӣ гап занам, бародар, беташвиш. Як каса очаҷон гуфтаи нав бахшиш. Худо раҳмат кунад модаратон, саломат бошед. Ҳоҷӣ, видео динагинера напартофтен? Далер, кадом видеоро? Ман як қиёмат видео кардам. Инамҷа акай Ҳасанҷон монтажисти мо, инамҷа монтаж карда истода. Аяла видеоро монтаж карда истода. Пурсидесай? Ана комментария пурсид. Нависондесан Телеграм буд, будаке ки ячи вай касал буд. О. Мега сабаби публикат накардани видео. Хай, сабр ку, ман ай Тоҷикистон тола ҷавоб нагуфтем публикатсияра. Навиштан қачи гап занам. Воё бояд ҳоз навора тамошо кунанд, одобрить кунанд, баъд ман бипартомам. Мега чи сабаб бошад публикат накардани? Инода мефорашон куншон, бародар, любой кор ба мушкилӣ намешавад. Бале, ҳамаи кор мушкилӣ, пасти баландӣ дорад, бародари азиз. Бобоҷон, дуздӣ гира як рӯз не, як рӯз не мебироед. Тайёрӣ табин. Э, Аллоҳ лаънат кунам дуздам. Баъд таҳматшам. Бародаро, ҳарчи нанависе, ба хотири Худо, айбае. Ба Худо қасаме, мо тоҷикем, дар дунё ҷанг куштор рафта истем, мо куни ҳамдигарра кофта истем. Худо аз он рӯзо нигаҳ бидорад. Ба Худо, ман садбораҳо гуфтам, бо мегум, шукронаи тинҷӣ ободӣ кунем, валлоҳи қасам. Ҳеҷ шӯхӣ надорад. Ин ҳамин Израили бадбахта бинед, бе кор, бе асос хес нападать кард дар Эрон. Бе ягон асос. Ҳоҷи Комрон гап зад. Ҳоҷи Комрон, охир чизе ки информатсия надошта бошам, бародар, ҳозир ҳамин эфир дурмадам, гап рафта иста, информатсия надорам, чӣ бугум? Акай Бобоҷон, офарин, кати ҳамин мардими қанчилика. Э, не, мардими мо мардими хубай, дилсӯзай. Баъзе бачаҳои ёша намефаҳманд, бо мефаҳманд рӯзоат қати беақлош гӯш нак. Э, не, алҳамдулиллоҳ, ҳама созанд. Яъне ки мо бояд ҳаракат кунем ки давлатро ором нигаҳ бидорем. Ҳамаро 200% медонем. Доруи иммунитет паст кна ай киҷо ёбем? Ҳастай, бародар. Ҳоҷӣ, номерота бугӯ. 937 733 93 93. Ассалому алайкум. Ҳама чӣ гапа? Ҳама тинҷ. Ҳоҷӣ, номерота бугӯ. 937 733 93 93. Мужик таҷик гуфта истодам ку. Фурмадан чӣ шид? Корич Музаффар Бобоҷон, короче, сосем. Қасам ба Аллоҳ, медонен ҳоҷи Комрон чӣ кор карданша. Фирӯз, аз Худо битарс, валлоҳи биллоҳи таллоҳи, ман намедонам, э бародари азиз, маззаи шумо ҳаста ё нестед? Мусалмон ҳастӣ? Агар туҳмат боша, лаънат куна ҳамин касе, рост боша, туро Худо лаънат куна. Ту розӣ, ҳоҷӣ, ҳамин гапда? Аллоҳ лаънат куна дизда, ҳаромхӯра, хиёнаткора. Ба таҳматша, ман розием, бародари азиз. Ассалому алайкум. Тарбузоро куҷо бурдӣ, рафтӣ? Нест тарбуз, кафе Баракат. Тарбуз тайёр шуд, бародар, ҳам шаш фура буд, омадан бурдан шу. Яъне ки як шаб тарафи мо ва ё шуд ҳамонҷо дарав гирифтан шу магазино. Бобоҷон, ассалому алайкум аз Тавилдара. Алайкум салом, бачаҳои Тавилдара, бародарони азиз. Хуб. Шеринаи тоҷик. Ассалому алайкум, ман шумода як савол дорам, агар мехостед, ҷавоб медодем, акаҷон. Лаба, Ёсмин, Ёсамин, бахшиш. Сози, ака, алҳамдулилла, соз, тин, шумо созе, назе? Души, саломат бошӣ. Ассалому алайкум, аз бачаҳои ҳоид. Салом тамоми бачаҳои ҳоид, бародарони ҳамаи Тоҷикистон, муҳим нест аз куҷо. Занг мезанам. Хуб, акаҷон, хуб. Худо нигаҳбон боша, акаҷон, саломат бошед. Салому алайкум, созен, хубе? Алҳамдулилло, хуб ҳастед, тинҷа, бародарони хандам. Бачаҳое ки ҳамин курьер кор мекунем, велосипедоро ман ол баъди эфир навора, оли навор мебироя, аммо баъди эфир ман дар комментария номроро менависам, занг бизанед. Велосипедҳои хуб овардиам, яъне электровелосипед мегӯянд, чӣ мегӯянд. Ассалому алайкум, акаҷон, хуб ҳастед, бародарҷон? Биё, тарбуз не, тарбуз тиёр шуд, ҷони ширин. Алло баракат диҳад. Он як фура иҷа овардан, тиёр шуд, чор фура дигаша тиёр шуд кардам. Не, не, баъд арзон 45 рубл мефурӯхтем, тиёр шудам. Хуб, хуш омадед, акаҷони ман. Ҳоҷӣ, рафтани ҳаҷи умра чанд сум ба русӣ? 1200 доллар чанд қа мешавад? 10,000 мешавад. Мегӯянд, Коля тоҷик дунё гузашта, рост не, дурӯғ, намедонам. Дуруст, акаҷон, шуморам дар мардум агар хайр кунен, пеши пешакӣ суми ҳамин одама мегирӣ, пешти 2000 сомонӣ одама, баъд дар Ютуб мепартоем. Аллоҳ шоҳид, ки ягон маҳал ё замин суми ягон каса нагирифтам, и пешакӣ нагирифтам, на пасакиш гирифтам, ба ҳеҷ кор надорам. Ягон сборкуна, алҳамдулилла, чӣ мегӯянд, ягон касалӣ, алҳамдулилло, ба рӯзера нагирифтам, бародаро. Хуб, бародаро, нагирифтам, тахмате. Не, бизанад аз мин, баъд бугум намешава. Мезана. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум. Дандон дар дард дорӣ? Доруи дардор дорӣ? Не, надорам. Доруи дандордард аптек мешавад. Салом, Коля тоҷик шуде? Намедонам, э бародаро, ҳамиҷа ман ҳозир дар комментариҳои худ дуромадам, ҳамҷа мардум Коля, Коля доранд. Ман имрӯз ба Ютуб нарасидам, нав эфир дуромадам. Ҳоҷӣ, номерота бугӯ, илтимос. 937 733 93 93, 937 937 733 93 93. Эсем Шарифов бехуда зиқ шудае. Эсем Шариф шери нарай, бародаро, наке кунковӣ накунӣ, наге ҳарчи, бародаро. Мирмир навистаги, Мирмир нумат амин сулҳ, сулҳай, мутаассифона, бибин чӣ меге. Бобоҷон, зани э душном накунӣ, бародар. Ака бобоҷон беҳтарин инсоне, Худованди бузург ҳамавақт нигаҳбон, саломат бошӣ, бародар. Салому алайкум, дар ҳаққи Коля таҷик дуо кунед, Худованд ҷояшро ҷаннат кунад. Чо кара Коля тоҷик қадаҳақш дуо кардаси? Алло нигаҳбонаш бошад. Наге, падару модар дорад, зиқ мешаванд, ҳарчи наге, фарзанди як каса. Барои ин ки як одам хайр мекунад, дар одамо пешакӣ сумш мегиранд, барои ҳамин савол додум, акаҷон. Ман шуморо дар назар надорам. Фаҳмидам, намедонам, ки мегира, коршо надорам. Салом, Коля таҷик мурдааст? Намедонам. Салому алайкум, эсем и эсем ба танг овардаатон ку. Ҳоҷӣ, лангари чанд сум да мӯшинон? Лангари бесум. Ту кай хайр мекунӣ? Кия хайр кунам? Минат намекунем, мо хайр карда истодем, алҳамдулилло. Э бародарони қандме. Салом, ҳоҷи, устоди, тинҷ? Алҳамдулилло, хуб, тинҷ. Коля таҷик мурда? Э, намедонам, бародар, гапҳо дурӯғанд, мебуд, мешунидему. Мара хайр кун. Чиам медонӣ? Медонам, алҳамдулилло, ҳозираша серам, амҷа саломатим соза, корхонаам. Ҳамин шахсое ки ҳамиҷа гапҳои қабеҳ менависа, як бор ҳамин нумотона аҳамият беҳад, нумои исломия, алҳамдулилло. Ҳоҷи Комрон, шумо кати лангари кори ҳартоне, ира 100%. Бобои қанд чӣ шид? Бобо Абдуҳалим, номат беҳ, акаҷон, ба пеш саломат бошед. Например, чанд сум мешава ай лангари? Ай лангари, бародари азиз, ҳамун мумкин 60-70 ҳазор мешида, хато накунам. Тарбуз буд шид. Ҳо, бародар, номрои бобои лангария дорӣ? Дорум, ита аз ёд намедонам. Шу бобоҷон, ба пеш саломат. Хайр кардан намефорад? Хайр кардан мефора, аммо смотря дар гиҷо. Ҷафар Ҷафаров. Брат, як савол: ҳамин гапту меган, ҳамин Ютуб шуморо ягон сум мета? Бас намекунӣ ҳамин бародар? Нигаҳ кунӣ, бародар, як чизто нишон бидем. Барои саволи ҳамин бародара беҳтарин ҷавобош бугумо. Ина, бародари азиз, шукр, ина ҳамиҷа ман ина ҳиҷома дорам, ина массаж кара истодияна, ина ҳиҷома, иҷа ҳиҷома, ина иҷа магазинам. Ман даромадам ай ҳамин ҷай, алҳамдулиллоҳ. Аммо Ютуб ягон кас шуморо сум наметиҳад, фақат ай реклама мегирем. Ҳамин Ютуб мисли ин ҳамин телефон ай. Дар ҳамин телефон метавонӣ ягон амри маъруф, Ҳоҷи Мирзо ёро гӯш кунӣ, метавонӣ чизои фаҳшу фоҳишагӣ тамошо кунӣ, правильно? Ҳамин метавонӣ дар кори хайр истифода барӣ ва дар кори бад. Ака боҷон, имрӯз фаҳмидам, ака Комрон, яъне Коля Таҷик бандагӣ карда. Намедонам, Назим, Назим бародар, намедонам. Хуб, дӯстони азиз, Аллоҳ баракатон тия. Хеле чахчах харем. Хуб, иншоалло, боз суҳбат мекунем. Ягон савол кадмета ҷавоб метавошем, бахшиш. Алайкум кадмета ки қаҳр карда бошем, ягон паси баландӣ карда бошем, ба хотири Худо бахшем. Аллоҳ ҳама моро барои ҳидоят кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Ҳиҷомаи мо кор мекунад, биёед, дар хизматем, иншоалло. Мошин реклама мекунем, мошинро бихарем, мошино одамои бовариянд. Бо читон бугум дигар? Худо ҳама моро нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.